департаменти давлатии амрико тоҷикистонро яке аз кишварҳои амнтарин барои саёҳат унвон кардааст. ин нуқта дар нишасти хабарии кумитаи тозатаъсиси рушди сайёҳии тоҷикистон қайд гардид. нӯмон абдуғафурзода раиси ин кумита дар душанбе ба хабарнигорон гуфт пазируфтани тоҷикистон ба унвони як кишвари созгор барои саёҳат барои ҷалби сайёҳон мусоидат мекунад. аз рӯи таҳлили як созмони сайёҳии бритониёӣ дар радабандии сайёҳати пиёдагардӣ ва сайругаштӣ ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷойи ҳафтум қарор дода шуд ва низоми электронии дастрас намудани раводид тибқи арзёбиҳои байналмилалӣ ба панҷгонаи беҳтарин шомил гардид ва дар ҷойи чорум қарор дода шуд ва тибқи иттилои созмони умумиҷаҳонии сайёҳӣ соҳаи сайёҳии тоҷикистон дар байни кишварҳои дар ҳоли рушд дар зинаи дуюм қарор дорад. ба иттилои ҷаноби абдуғафурзода мақомоти тоҷик талош мекунанд ҳарчи бештар сайёҳони хориҷиро ба тоҷикистон ҷалб кунанд. дар ин замина бо чанд кишвар ҳам шартномаҳои ҳамкорӣ имзо кардаанд. ҷиҳати ба роҳ мондани ҳамкориҳои байналмилалӣ тибқи тартиби муқаррар гардида як қатор лоиҳаҳои созишномаҳо ва ёддоштҳои ҳамкорӣ дар соҳаи сайёҳӣ бо кишварҳои хориҷӣ аз ҷумла бо давлатҳои Филиппин, Тунис, Салтанати Умон, Фаластин, Арабистони Саудӣ таҳия гардида созишномаи байни ҳукуматӣ дар соҳаи сайёҳӣ бо шоигарии Урдун ба имзо расонида шуд. нӯмон абдуғафурзода мегӯяд дар соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ қарор аст дар тоҷикистон чанд чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ ҳам баргузор карда шавад. ҳамзамон дар шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ имсол ҷаласаи навбатии шӯрои иттиҳоди давлатҳои мустақил ва созмони ҳамкории иқтисодии оид ба сайёҳӣ, форум ва намоишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ, намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии табобатӣ ва дигар чорабиниҳои тарғиботӣ, ташвиқотӣ ва инфраструктурӣ дар ҷумҳурӣ баргузор карда мешаванд. дар нишаст ҳамчунин иттилоъ дода шуд ки сомонаи кумита бо ду забон русӣ ва англисӣ кушода шудааст ва ҳамин тариқ бояд ҳар як шаҳру ноҳия дорои сомонаи интернетии сайёҳии худ бошад. хатсайрҳои нав ҳам бояд дар ҳама ноҳияҳо барои сайёҳон кушода шавад. ба гуфтаи абдуғафурзода яке аз самтҳои дигари фаъолияти кумита рушди сайёҳии дохилӣ аст. имсол як қатор хатсайрҳои нави дигар ба ноҳияҳои ховалӣ, мавзеи сари хосори ноҳияи Балҷон, дараҳои Қаратоғ ва ҳакимии шаҳри Турсунзода, мавзеҳои Ромид ва Канас ки ба адад омода гардиданд ва аз мавсими нав амалӣ карда мешаванд. сохтмони меҳмонхона ва насби ҳоҷатхонаҳо дар канори шоҳроҳҳои бузурги кишвар бахше аз барномаи давлатии рушди соҳаи сайёҳӣ дар тоҷикистон маҳсуб мешавад. аллакай якчанд ташнобҳо сохта шуданд, тақрибан 5 адад ва имсол охири сол мо кӯшиш мекунем ки масъалаи мазкурро марҳилаи якумро ба анҷом расонем. дар маҷмӯъ чанд ташноб сохта мешавад дар шоҳроҳ? дар маҷмӯъ тақрибан 45 адад. 45 адад дар мо аллакай ҷадвал дорем дар кадом шоҳроҳ, дар кадом ноҳия, кадом ҷамоат, кадом деҳот, яъне гурӯҳи полӣ аллакай муайян кардааст, наздик 45 адад аст ва мо кӯшиш мекунем ки давоми сол нақшаи мазкурро пурра ба анҷом расонем. амриддин олимов, Радиои Озодӣ, Душанбе.